Чакидан гира, зара зара омадан гира, таваққум пур шава, хонаҳои ма обод шава. Чакидан гира. Салом алейкум. Алейкум ассалом. Алейкум ассалом. Чӣ дода? Созӣ? Туро отон нагуфтай, ки аввал аберун так-так кун, баъд биё? Бахшиш. Ман туро бахшиям охи. Бахшиш. Ба чӣ ки мешӣ? Чӣ Нарзуло? Нарзуло? Нарзулои мошенник? Не, туро мошенник нест, ҷӯраи шумо. Ҳар касе ҷӯраи ман мошенник не. Чӣ гап дорӣ? Великим сер шуд думшка. Велик сер шуд думши? Салом ка. Гуноҳ набудӣ, мондумуш сари девор. Умуман нигоҳш накардӣ, гӯи ҳамсоя худ. Ҳарто хелон чи ман бедаст холи биҷо медонам буда. Хеле сумай охи. Ман несовершеннолетний дора, хеле намебинам туда. Так. Вай вақте ки ноболиғ омад пешат, бо вай як қабина вазъиятш вазмина охи. Хай ба ота метавон шуд. Отат ки ветия. Отута газан дастики намеёр. Душанбе сити мида партия. Вери ки куҷода буд? Дар пеш хона дизам. Пеш хона да? Пеш хона дизам. А хона берун буд, дурун? Берун. Берун? Ту говно боши, вери ки да берун мемонӣ. Одамон аз дури хонашон дузина сар хам кун. Чанд рӯз чи? 3 рӯз. 3 рӯз? Расо 3 рӯз? О, ман фаҳмидам, вай велики тура ки дузидай. Медонам, велики тура ки дузидай. Нанино, нанай, нанино, нанай, нанино, нана, нанино. Кайф, додум тобуша дадам, дар душанбе сито мепартоя. Душанбе сито мепартоя? Бачадор. Ман медонам, велики тура ки дузидай. Ки дузидай? Дуздо. Гӯш кун. Ана мера дидӣ? Ин намак ном дора. Ҳамира мебарӣ, ҷое ки великта дузидан ку, анамҷода хе меҷихӣ, майда мешавад. Анам хем хем мепошиш, фаҳмидӣ? Вақте ки пошидӣ, ана додар, ана дута алафа, ягон зажигалка катия, ана хам. Зажигалка катия, ягон чӣ кати месӯзониш, фаҳмидӣ? Тамом. Хез. Фаромӯш накунӣ, ота дагазам парсоя душанбе сида. Саф клиентои бемаъни. Навбат кия? Навбати ма, кайфолби. Биё, биё. Мумкин аст? Ассалому алайкум. Ой, фолбин, соз. Бозам казалаи рост нашидӣ? Қариба соз шидем, бояд ҷо рафтем, лечение кардем, хай табобат кардему, хай ҳам хеле мондем озу. Сози дига. Шукр. Эй, алафа чӣ мекунӣ, фолбин? Алафа иҷода. Алаф охи барои ҳам табобат ҳай. Ҳамин алаф? О. Ӯ алаф ҳам гов мехӯрам, хеле алаф ай ку. Охи ба чӣ кор кунӣ? Бояд ира чӣ мекунӣ? Ира ҳамин касе ки ҳамин ягон кори бад дар ҳақт куна, ҳамин алаф дар як вай мекунам, биям хела мефурад, кондиционер дорад. Чапа пӯшиде? А? Чапа пӯшиде? Чашми душманоро бастагиам, чапана биёнам, усу барои. Ана я алафа ҷура ҳамин метавон мебарӣ, ҳамин зажигалка дуд мекунӣ, касе ки бадӣ дора, ҳамин бӯи ҳамин дар бини зад, ранги гов меша, мебура, мера, нигоҳ намекунад дига. Не, ки зур буда алафа. Карат омадем, доира доштӣ, менавохтӣ, кам-кам ҳофизӣ мекардӣ, бои тавақ чи тинҷе. Доира кати бисёр поставить кардам. Қапидан ҷура. Қапидан? О. Қапидан. Тавақ қап чӣ мекунӣ ба? Ман гуфтам, ки як бор дига мебинам, ҳамин доира кати ҳамин фолбинӣ мекунӣ, капа дуд кардага, Тавақ гирифтам. Ало будаи форми. О, вай доира сачаш ва. Тавақ қадар пеш буд, касе омад мегӯяд обход хуб нест аммо. Не, мо хеле дурӯғгӯ нестем. Чӣ мушкилӣ дорӣ? Я мушкили бисёр аст бина. Хоб. Мегӯям бугуму нагуму. Бия, бия бигӯ. Ҳал карда метавонӣ? Ҳайгалай, ҳайгалай, дар боғ. Ира ҳоли и будагия, ин будагия ҳайгалай. Ая ҳамсоям 50 000 қарз дорам. Афтод. Чор боре ба сар омадест, я карта мегирем, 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 мебарем, мега тамом. Мегум, я 50 сума дорам. Ҳамия ҳазор то 50 сума каптем. Кайф формид. Картам так хоҳиш мекунда. Илтимос да. Чӣ гиря мекунӣ? Тинҷе? Охир. Мара гӯш кун. Агар ин ман ин 50 сумае ки додӣ сатр карда метавонистам ку. Ман ҳамиҷара иҷора мешиштум.